Аҳмад дар Муснад як қиссаи зебо меорад. Мегӯяд, рӯзи қиёмат бубинед, ду одам, мегӯяд, бо якдигар баҳс мешаванд назди Худода. Мегӯяд: «Аллои меҳрубон, ин одам дар дунё маро бисёр диққат додагия, ин ҳаққи маро хӯрдагия ё ҳаққи маро додагӣ нест. Ин одам бисёр ба қай калон буд, ира гапзан намешид. Аку имрӯз ҷой омадааст, ки инҳо ҳеҷ вақт гап зада наметавонанд. Қозии инҳо Аллоҳ ту ҳастӣ. Аз ин лиҳоз ман мехоҳам, ки аз ин одам савоб бигирам дар ивази ҳамун зулмҳое, ки мара дар дунё кардагӣ аст». Баъд аз он ин банда дар ҷавобаш мега: «Аллоҳи меҳрубон ин гуфтугӯи ҳарду инҳоро гӯш дорад». Мега, ин бародар мегӯяд: «Ҳақиқатан ман хел бадбахт будам, мо ҳамин корҳоро кардем, лекин дар ивази оне ки ман гуноҳи зиёд ки дорам, ҳозир ҳеҷ савоб надорам. Гуноҳом зиёд ки буд, савобҳома гирифтам. Ҳозир дигар ман ҳеҷ надорам, тра савоб битум». Баъд аз он Худованд мега: «Бародарат ягон савобе надорад, ки тура битад». Баъд аз он ин одам даъвогар мегӯяд: «Хай, ки надорад, Аллоҳи меҳрубон, ваъдаҳо ин хел буд, гуноҳҳои маро дар гарданаш бор кун». Баъд аз он мега, Аллоҳи меҳрубон ба тарафи ҳамон одаме, ки даъво дорад, мегӯяд: «Мехоҳӣ, ки аз ин да чизи беҳтар битум?» Бародаро, меҳрубонии Аллоҳро бинем ба бандагонаш. «Мехоҳӣ аз ин да беҳтар барои ту чизе битам?» Мега: «Чи аст?» Мега: «Нигоҳ кун». Нигоҳ мекунад, як хона, як қасри зебо. Мега: «Нами аз ту аст. Дар ивази чӣ? Дар ивази ин ки агар ин бародар та бубахшӣ, даъво накунӣ болош, ҳамин гуноҳша бубахш, аз даъвот бигард, ин ҳамин қасра дидӣ, ҳамин моли ту мешавад». Мега, ин банда аз хурсандира айҷош баланд мешавад. Мега: «Худоё, бахшидумаш, Худоё, бахшидумаш, Худоё, бахшидумаш». Аллоҳ мега: «Дастша биги, ҷаннат бидро, дастша биги, ҷаннатда бидро». Ин меҳрубонии Худоро би, бародари азиз, дар нисбати бандагонаш чӣ меҳрубонай. Ин хислатҳои разилаи ҳайвониро мо шумо дар нисбати якдигар дорем. Аллоҳи мо ин қадар зоти меҳрубонай.